ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам ки муаллимаи русиро таҷрибаи 15 сола доранд, беҳтарин муаллимае ки онлайн дарс медиҳанд, ҳам фарзандотона, ҳам модаро шумора занҳора, танҳо занҳора дарс медиҳанд. дӯстони азиз, таҷрибаи баланд дорам, 15 сол шуд ки анам хел дарс медиҳанд. ҳозир тариқи онлайн ҳам хел курсо буромадагия. бисёриётон хоҳиш карда будем ки курси русӣ боша, забони русӣ. ана барои шумо ман ёфтам муаллимаи забони русӣ бо таҷриба. метавонед номерошонро муроҷиат кунем, пурсон шавед, дарстон медиҳанд через ҳами интернет, через ватсап. шумо курси русиро мехонед, забони русиро хушрӯ ёд мегиред. фарқ надора дар кадом давлате набошен, курси русӣ метавонен бигирен, ёд гирен. фарзандотонро мехоҳен ёд гирен, худтон занҳои калон мехоҳен ки ёд гирен, дар вақти холигӣ курс мегзарен, ёд мегирен. ина фарзандо дар ҳамин таътили тобистона бекор намешинанд, забони русӣ ёд мегиранд. барои ҳамин номерода муроҷиат кунед. айдаст натиен шансора курса ёд гирен, бо забондонӣ ҷаҳондонӣ. беҳтарин мешавад ки дар тамоми осиё забони русӣ даркора. барои ҳамин ҳар як кас забона дона ҳеҷ вақт дар ягон ҷо хор намешавад. дар ҳамин курси забони русӣ чанд қадар талабаҳоро дарс додагиам. барои ҳамин метавонед шуморо муроҷиат кунед. шумодам ёд метиҳад беҳтарин курсай. барои ҳар яки мо шансай вақта беҳуда нагзаронанд. фарзандо дар телефон мешинанд, айвора як забона ёд гиранд ки барои ояндашон хеле хубай. баъд тобистонда чӣ хеле ҳар гармида берунам намебироянд, дар хона нишастагиянд, дар ҷои шиштагишон курс мегзаранд, ёд мегиранд. модаро шумо метавонед ки муроҷиат кунед, ҳамроҳи фарзандо модаро шуморо ёд бигирен. ман барои шумо нами курси беҳтарина тавсия медиҳам. номерашон дар рӯи экран дар комментарий ҳаст. духтаро орзуқи резу наки дрожжи и дрожжевое мемонен мераса ба нам хел равғани таспон да бирён карда мегиренша. дар хамиро шир мерава, тухм мерава, орд, равған, дрожж, намак. агар хоҳем ки ширин кунен, бо шакар ҳамроҳ мекунем, ба қандоб да тар када мегирем, сироп тайёр мекунем. сироп ами як ба як меша, як стакан шакар да як стакан об мешава. тақрибан да мисол гуфтестам духтаро. анам хали беҳад ба маза мешава. ина барои ид рецепт ҳоз ман навистам, дар рӯи экран мемонам, кадомида лозим бошад гирем. бо кадоме ки ба чӣ тавр орзуқа тайёр мекунам, комментарияда нависен. бо як кас дига ёд мегира, савоб мегирем, барои ид мепазам. ман рецептира аллакай шӯридагӣ будан хамирша. баъд омадам ҳавлӣ ки аллакай расидагӣ буд. ина пухтана сар кардем. ҷа ҳам руған ширин кардем, ҳам орзуқоро пухтем. беҳад орзуқои ба маза. и барои ид нестай духтаро, и барои хурдани ҳами ҳаррӯза буд. ак руған ки ширин кардем, гуфтем камта орзуқам бикунем, баъд ба мазаҳак бихӯранд. бо ҷама хамир доштам, нонпазӣ буд. чанд кор кардем дар ҳавли як рӯзда. бо компот маҳкам кардам, компоти олучагӣ. шумо да камтаракӣ навор кардам духтаро. дар инҷа кулча пухтам, нун пухтам, нунои гирдачаи тинкак. духтаронам хали нуна нағз мебинем, гирдачаи тинкак, баъд кулчаҳои руғанӣ ба маза. и барои ид нест, ишам пастаяни ман мепазам духтаро, барои ҳар рӯза хӯрдан. нами хали камтар карбонагӣ кардем, пухта пас кардем, бо ошта алов кардем. уша навор накардам духтаро, барое ки успед накардам. айси компот маҳкам кардиста будем. ина инҷа компот маҳкам кардем, қати қайсингилам заневарам ош кардиста буд дар алов. компота инами хел банкора шуштум, стерилизоват кардем. як стакан шакар, баъд анами чӣ қати бинен, яктанами пур олуча мегирем. олучаро аввал оби гармда як бор стерилизоват мекунем, баъд меандозем. да инам хел бинен ози нишон метиҳам чӣ хели стерилизоват мекунем. инҷа дег ҷӯшидестай, да деги калон да берун кардем ки тез тез маҳкам кунем. инами хел оби гарм меандозему, маҳкам мекунем. инҷа олучаро нам хел мегирем, да оби гарм ам хел мезанем, стерилизоват мешавад. да банка меандозен, аз болош об. инами хел осонак. духтаро распаковкае ки борои аз хитои хунам заказ мекардагира барои шумо нишонтиям, ба хотири посудаҳо. ака ман мехоҳам ки шумо бибинед ки ман чӣ хел посудаҳо харидам аз хитой. мешавад хеле чизо харида, тамоми чиз мешавад.
барои бумагамона гирифтум. Инаи ҳозир кушодагим барои шкафчӯҳои кӯдакон шкафҳошонда мемонанд, аксессуарошона нами сепочка и паража шонаҳошона мемонанд. Якташай Зайнаба, якташай духтари Калонимай. Ҳар душта гирифтам. Бисёр чизакое ки барои фарзанду дар кора барои ҳамиё гирифтам. Ина шкатулка бо духтарои ма бисёр нуқра вайёра нағз мебинанд. Ами бижутерия нуқра тилорам доранд. Ами хали шкатулкашда мемонад. И хали вай гирифтам духтаро. Ё салфетка нестанд, ё ранги ваян одноразови латачаанда, хали салфетка нестан. Ё аҷоибак хушрӯвай барои кухняра гирифтам. Дута шона ҳар дошта як чизи гирем, дутаи мегирем шоначаое ки ами ҳозир тренд будай хушрӯ удобни муйсара шона када мешава. Аи гирифтам. Нехе наклейка, очки, чанда очки ай духтаро ба кӯдакора отдельно очки, ба хидмат, на хидматчикирам каназ мебинам. Ина хали зажимча ая булгам як коробка зажим када будем бо кадаман крабик чанд намуда беҳад сахтаки хушрӯванд. Ба иҷада бо чанд чизи дига кадам. Я очкира хидмда кадам камта пачақшда бо ростиш кадам. Ина очкира бинен я хидмда кадам. Ба духтаро иҷада ина я барои Зайнаба кадем бо қати апаш алишак кадан айвай дига буда иш дига бо чихелам кӯдакоиш мебинам махтум мекунам. Ба дар иҷа якта шортик бачамда кадам. Проба кадам гуфтам шортик беҳад хушрӯак мягкияки сабукак. Беҳад бори бисёр заказ кардагим. Духтаро бо мо бошен, тамошо кунен. Ма шумода гап мезанам, ҳам распаковка мекунем. Кадоме ки курси китая мепурсид, курси китай ма ёд метиҳам духтаро бо ҳама нозукиҳош. ҳозир группама отзифоша мемонам духтаро ки ай курси ма харидагӣ ёд гирифтагиам, бизнес мекунам, барои хонаи худшона бор мезанам. Новобаста дар куҷои набошен, тамоми Тоҷикистон метонем бор заказ карда. Россияда Москвада метонем, дига шаҳрҳоша через почта рӯй мекунам мешава. Кадоме ки мехоҳад курси мара ёд гирифта, номерома дар рӯи экран мемонам, муроҷиат кунем. ёдтон метам духтаро ба ҳама нозукиҳош. Хали курси ма бори курси осон оддӣ ба фикрам намеёвем. Курси ма ба тамоми нозукиҳоша ба оддӣ када мефаҳмонам. хоҳинам як ба як мефаҳмонам. группаам дорам. Ма группа дорам, дар группаамаша ёд наметиҳам. Бо даличка отдельно ёд метиҳам духтаро. ҳам онлайнай ҳам индивидуалне да хали як ба якам ёд метиҳам духтаро. Ни хали дастархончаи майда кадам, румолча кадам, футболка кадам духтарам да. Бороз бисёр дидестам кадом шаб гуфтам қа гап задем. Ани хали тарелкача кадам духтаро. И вообще арзона. И 5 сомон омад нами дидона и пластмас буда. Ман нархҳои ёро ҳамаша гуфта наметонам духтаро, барои ки ман ҳисоб накадам. ё сад накунӣ дар Хитой арзонанд, беҳад арзонанд. Барои касе ки курс гузаштанӣ мешавад, баъд ҳама нархҳоро мефаҳмем дар курс. ё арзона ма чанд борои распаковка ма ба нархш гуфтам. ҳозир гуфта наметонам, барои ки ҳар як таира ма нархш қати ҳисоб кунам беҳади бадбахт бисёр мерад духтаро. барои ҳамин ма ҳамиқа мегум ки курс мегирен инам хали 100 бор шумода арзон чиз меғалта. беҳад арзон меғалта. шумо Хитой заказ мекунед. чизои вазбини бад не духтаро. ина чизое ки ина ма заказ кардам, ҳама чизош нормалне. ина посудоҳора ма дар Тоҷикистон надидам ягон ҷода ки ҳам хали буфурӯшад. агар ягон сайтҳои инстаграмда бошад, нархоша хто медонед ки дар инстаграм хали мефурӯшад, интернет магазино. аура худат ки заказ мекунӣ чизои необычен, чизои фасона, эстетична барои кухняра фасон кардан, ҳаррӯза хӯрок хӯрданда. ёш ҳамаш фарфурай духтаро. посудоҳои ямудута тарелка пластмаси, дига ҳамаш фарфур. инами дидестен мондестам. ай группаи телеграмам, ай группаи курс мондестам. инами хи духтаро борошона мегиранд, отзиф мемонанд, нишон метан, обув заказ мекунанд, сумкача заказ мекунанд, либос заказ мекунанд барои фарзандошон. чизе ки барои ида кӯдакошон дар либос. ҳамаи чизе ки дар ами Хитой ҳастай духтаро, тамоми чизе рӯи дунёро Хитой дора медонен. бо чизои сифатдор бесифат ҳамаша ма дар курс мефаҳмонам духтаро. ҳамаи чизои мара ина ҳоз дидестен ки ҷои ҳамё бесифатай. бисёро мегӯянд ки Хитой чизои сифатдор надора. ҳар як чизе ки дора ки бренди дора ки дар Европа ҳам хали чизоро меёвӣ. ҳар як чизои ҳастай. ҳамин чизои Европара ай Хитой мебаранд духтаро. то Америкара боро ай Хитой мебаранд. барои ҳамун донистан дар кора беҳуда барои курс нагуфтагианда. ҳамин курс барои чи ёд мегирӣ ҳама нозукиёш қатӣ. ина номерома мондам духтаро, кадомида дар кора
муроҷиат кунен. ёд метиҳем курси ма арзона, курси ма дари пулаш 10 баробар меарза, барое ки ин хеле ки ма ёд метиҳем, ин хеле ки ма меҳнат мекунам то бор омаданаш, то профессионально ёд гирифтанаш ма ёд метиҳем. группаи ма удалид намешавад дахтаро. Бисёриҳои дига курсҳо омадагиян, амхали группҳошон удалид шудагиян, наёфтагиян, дига далиши савол тиян группаи ма омадагиян. Мепурсанд ки ашумам удалид мешавад. Не дахтаро, ин ама 6-7 моҳ шуд группаи ма ҳолиам истодаи дахтаро заказ мекунанд. Шуморо ҳам метонен ки анамхе ёд гирен барои оилаи худо. Ма барои бизнес намекунам, барои худам инамхе ҳамаи чизора бо нархи арзон заказ мекунам. Шумо ҳам метонен ки ёд гирен, анамхел чизои фасон тамоми чиз ҳастай заказ мекунен. Барои кӯдакон мебиёя, барои худтон, барои кухня. Инами отзифҳои группа май дахтаро, ин группаи хидмаи ёд метиҳем дахтаро бине борошна чихе заказ када гирифтестиян. Ма распаковка хеле шуд план кашидам дахтаро, шумо да мекунам, вақт надоштам. Инам барои шумо вақт ёфтам имрӯз. Мегум ки нами хеле дахтарои ма ай курс реальный отзыв барои шумо нишон додам. Нами борура заказ кардагам, чизои бренд, инами обувҳои бренда заказ кардам. барои ҳамин ҳама нозикиёша ма дар курс худам мефаҳмонам, ёд метиҳем, муроҷиат кунен. ин шанса ай даст натиҳен дахтаро. Саломат бошен то наворҳои оянда.